салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 9 июн тақдим мекунем. дар шаҳри Душанбе рӯзи 9 июн маросими хоксупории президенти нахустини Тоҷикистон Қаҳҳор Маҳкамов баргузор шуд. Маҳкамов рӯзи 8 июн дар синни 84 солагӣ баъди муборизаи тӯлонӣ бо саратон даргузашт. маросими ҷанозаи президенти аввалини Тоҷикистони шӯравӣ ва ҳам баъдан ҷумҳурии соҳиби истиқлол дар масҷиди марказии Душанбе бо ҷамъи азизон ва ҳам намояндагони ҳукумати Тоҷикистон баргузор шуд. бо васияти Қаҳҳор Маҳкамов ӯро дар оромгоҳи Сари Осиё ҳамшафати ҳамсари марҳумаш Гавҳар ба хок супурданд. Қаҳҳор Маҳкамов 6 сол раҳбари Тоҷикистон буд ва бо талаби тазоҳургарон дар соли 1991 ба истеъфо рафт. همین گونه انسان ها اینا جاویدان هستند. برای آینده تاجیکستان خدمت خودشون کردند. بنابراین در همین لحظه ها بسیار میخواهم که مردم عزیز تاجیکستان بدانند که قهار مکموف یک انسان یک رو، یک قبله، انسان بسیار برکمال و انسانی بودند که تمام تاجیکستان برایشان یگانه بود. дар даврони раҳбарии Маҳкамов ва бо пофишории рӯшанфикрони тоҷик забони тоҷикӣ дар Тоҷикистон мақоми давлатӣ касб кард, вале дар охирҳои раҳбарияш Тоҷикистон ба марҳилаи хушунатҳо ва ҳамҷанги шаҳрвандӣ ворид шуд. аз ин рӯ даврони раҳбарии ӯро касе якнавохту бебаҳс арзёбӣ намекунад. фикру андешаҳои таҳлилгарон ва ҳампешагони собиқаш дар бораи мероси сиёсӣ Қаҳҳор Маҳкамовро аз сайти интернетии радиои озодӣ дарёфт кунед. имрӯз маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон ҷаласаашро аз 1 дақиқа хомӯшӣ ба ёди Қаҳҳор Маҳкамов оғоз намуда сипас лоиҳаи қонуни нави муроҷиати шахсони ҳуқуқӣ ва воқеиро ба тасвиб расонд. қонуни нав аз 5 боб ва 27 модда иборат аст ки муроҷиати хаттӣ, электронӣ, шифоҳӣ, телефонӣ ва васоити ахбори оммаро таъмин мекунад. дар баҳс намояндагони давлат ҳам иштирок намуда аз ташхиси дақиқтари бандҳои қонун пуштибонӣ карданд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки шумораи муроҷиатҳои шаҳрвандон ба мақомоти болоӣ сол то сол меафзояд ки яке аз сабабҳои он аз тарафи баъзе роҳбарони мақомоти давлатӣ дуруст ба роҳ монда нашудани қабули шаҳрвандон ва беэътиноӣ нисбат ба арзу шикоятҳои онҳо мебошад. қонуни нав барои бемасъулиятиву саҳлангории мақомдорон нисбати муроҷиат ва арзу шикояти мардум муҷозот пешбинӣ мекунад. раиси парлумон Шукурҷон Зуҳуров мегӯяд ки ҳукуматҳои маҳаллӣ, идораҳои умури дохилӣ, додситонӣ, суд ва парлумон аз рӯи қонуни нав бояд макони асосии қабули арзу шикояти мардум шаванд. рӯзи чоршанбе дар вилояти Қундузи Афғонистон ошӯбгарони мусаллаҳ 50 мусофири як автобусро ба гарав бурданд. мақомдорони амниятии ин минтақаи ҳаммарз бо Тоҷикистон мегӯянд автобуси мусофирбар ҳангоми ҳаракат аз Кобул ба вилояти Тахор мавриди ҳамла қарор гирифтааст. ба эҳтимоли зиёд ин кори дасти толибон аст, мегӯянд амниятиҳо. волии Қундуз Асадуллоҳ Умархел гуфт амалиёти ҷустуҷӯи гурӯҳи гаравгонгир оғоз ёфтааст. яке аз мусофирон ки бо истифода аз лаҳзаи муносиб аз асорат раҳо шудааст бо хабарнигорон ҳамсӯҳбат шуд. ما از کابل می آمدیم تخار شریف. خب کل بشر همینجا آمد موتر ایستاد کرد ما تعداد نزدیک 40 نفر بودیم شاید 40 نفر هم بیشتر باشه. کلا برد ما 3 نفر تونستیم نجات پیدا کنیم ما به خاطر تقبق خودش آخر نفر بودیم تقبق شد ما خودت نجات دادیم. ҳафтаҳои охир ҳамлаҳо дар роҳҳои Афғонистон афзоиш ёфтааст. рӯзи сешанбе ҳамин гуна ҳодиса дар вилояти Ғазнӣ бо куштори 12 гаравгон анҷом ёфта буд. моҳи гузашта дар вилояти Қундуз мусофирони 3 автобус ба асорат гирифта шуданд. аз байни онҳо камаш 9 нафар ба қатл расидаву сарнавишти 20 каси боқӣ монда маълум нест. Тоҷикистон аз Созмони Милали Муттаҳид дархост карданист ки забони тоҷикии форсиро ба унвони забони ҳафтуми коргузорӣ дар ин созмон эътироф кунад. чунин ташаббус аз забони масъулини Кумитаи забону истилоҳоти Тоҷикистон садо дод ки рӯзи 9 июн дар як ҳамоиши байналмилалӣ дар Душанбе баррасӣ шуд. ҳоло арабӣ, англисӣ, чинӣ, фаронсавӣ, испониёӣ ва русӣ аз мақоми забони расмии Созмони Милали Муттаҳид бархурдоранд. аризаи пазириши мақоми расмиро забонҳои банголӣ, ҳиндӣ, португалӣ ва туркӣ ҳам ба мақомот ироа карданд.
ما میدونیم که امروز در روی زمین زیاده از 235 میلیون انسانیت روی زمین با این زبان یعنی با تاجیکی فارسی حرف میزنند. مصاحبه مفصل در این باره در سامانه آزادی قابل دیدن است. در موسم رمضان مسئولین کمیته دینی تاجیکستان خواندن نماز تراویح در خانه‌های شخصی با اشتراک تا 10 نفر را اجازه دادند. چنین تصمیم در پی مراجعت ساکنان گرفته شده است که خانه‌هایشان از مسجد در مکانی دور جایگیر است. مسئولین تاکید می‌کنند که اجازات مخصوص و استثنایی به طور شفاهی داده شده برای ماه رمضان صادر شده است. در تاجیکستان مسجدهایی که به قول مقامات غیر قانونی و بدون اجازتنامه‌های رسمی ساخته شدند بسته می‌شوند. از سوی دیگر طبق قانون‌های تاجیکستان گذاشتن نمازهای جماعت یا گروهی در محل غیر از مساجد منع شده است. و اخباری بیشتر از این را در سامانه آزادی و شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، ادناکلاسنیکی و توییتر پیدا کنید.